Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо промо ролики турнири UFC 284-ро бо забони тоҷикӣ омода кардем. Ва дӯстон, барои ин меҳнати кардаи мо лайкҳои худро дареғ надорем. Мо боша наворро оғоз мекунем. Пахши мустақими турнири UFC 280 аз Абу-Даби. Оливейра зидди Махачев. Вау! Махачев беҳтарин финишори UFC-ро бо тариқи сабмишн шикаст дод ва акнун камарбанд ба Доғистон меравад. Оливейраро шикаст додан як кор аст, аммо Оливейраро чунин шикаст додан и тамоман дигар кор аст. Ба октагон Александр Волкановский баромад. Александр, ин шахс мегӯяд, ки омода аст, ки камарбанди худро дар ҷанг зидди ту дар Австралия ҳимоя кунад. Ту бошӣ дар ду вазн чемпион шудан мехоҳӣ. Ту тайёрӣ? Рафтем. UFC 284 Махачев зидди Волкановский. Онҳо рӯбарӯ вомехӯранд. Ана барои чӣ шумо бояд ки муҳорибаҳои омехтаро дӯст доред. Дар ин ҷо беҳтаринҳо бо беҳтаринҳо дар қуллаи баландии карьераи худ меҷанганд. Ягон кас ин имконияти маро гирифта наметавонад. То ин дам ҳамин гуна буд ва ҳамин гуна мемонад. Ман ин камарбандро мегирам. Ғалаба аз ман мешавад. Ман ӯро эҳтиром мекунам. Ӯ чемпиони бузург аст, аммо сатҳи ман дигар аст. Вақте ки қафас маҳкам мешавад, ҳамаи чизро мефаҳмам. Ислам кӯшиш мекунад, ки камарбанди ҳозир соҳибшудаи худро ҳимоя кунад, а Волкановский боша ҳамаи корро мекунад, то ин ки якум рақами pound for pound монад. Ҳама мегӯянд, ки Ислам ҷанговари хеле сахт ва ҳаматарафа аст. Ман ният дорам, ки ин чизро санҷум. Ман ба чеҳраи ту зарбаҳои худро мезанам. Ин лаҳзаи ман аст ва ман ба сари Волкановский мерам. Ӯ дар ин ҷо барои таърих эҷод кардан омадааст. Ислам кӯшиш мекунад, ки мероси худро гузорад. Ман ӯро ба замин меафтонам, идора мекунам, ӯро маҷбур мекунам, ки хаста шавад ва баъд бо тариқи сабмишн шикаст медиҳам. Агар ӯ фикр кунад, ки аз ман калонтар аст ва маро ба замин афтонда назорат мекунад, пас ӯ иштибоҳ мекунад. Александр Волкановский бесабаб рақами яки pound for pound нест. Алекс, ту ин лаҳзаро моҳи феврал чӣ гуна тасаввур мекунӣ? Вақте ки ту дар кишвари худ дар назди мухлисони худ баромад мекунӣ, то ин ки дар ду вазн чемпион шавӣ. Ислам, моҳи феврал ту дар байн ин камарбанди нав ба дастовардаи худро мегузорӣ. Ту оиди ин муҳориба чӣ фикр дорӣ? Любой касро зидди ман монед ва мебинем, ки ман ҳамаи онҳоро мешиканам. Ин шахс хурдакак аст. Ман қадпастам ва ӯ барои худ нақша дорад, аммо нақшаашро зуд фаромӯш мекунад, вақте ки дар рӯ барои ман меистад. Ин муҳорибаи шавқовар аст, чунки онҳо ду ҷанговари беҳтарини ҷаҳонанд, ки барои камарбанди вазни сабук меҷанганд. Боз моро муҳориба барои камарбанди муваққатӣ вазни ним сабук интизор аст. Яир Родригес зидди Ҷош Эммет. Муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук. Родригес зидди Эммет. Дар вазни мо хуни нав дар кор аст. Ман беҳтарин ҷанговари вазни ним сабуки сайёраем. Ман тайёрам. Имконият пайдо шуд ва мо тайёрем. Ман боварӣ дорам, ки ин ҷанги хунин мешавад. Яир Родригес ин корро кард. Вау! Муҳорибаҳои ӯ хеле дурахшонанд ва ӯ доимо барои ҷанги ҳақиқӣ мебарояд. Ҷош Эммет Ҷонсро ба нокаут равон кард. Даҳшат! Дар вазни ним сабук довталаби нав пайдо шуд. Дар ин вазн хуни нав дар кор аст ва ман ин корро мекунам. Родригес зидди Эммет. Ин муҳорибаи олиҷаноб мешавад ва ин яке аз чорабиниҳои бузургтарин хоҳад шуд. Ин турнирро ҳатман бояд тамошо кард. Моро ду муҳорибаи унвонӣ ва яке аз турнирҳои беҳтарин интизор аст. Шумо метавонед, ки гурезед, аммо шумо пинҳон шуда наметавонед. Ҳозир ман дар сатҳи дигарам ва маро манъ карда намешавад. Беҳтарин муҳориба байни ду варзишгари бузург ва муҳорибаи бениҳоят шавқовар. Австралия, мо ин чизро ба хона меорем. Ман ҳадафи нав дорам, якум рақами pound for pound шудан. UFC 284 дар Перти, Австралия баргузор мегардад ва мо ин чизро бесаброна интизорем.